ассалому алейкум, апа ухарои азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова. Имрӯз отзыв креми для лица и тела Малафтилин ном дора, ай компанияи Фаберлик. Чӣ гуфтанем, и крем нест, и просто як ёрдамчӣ, як врач, як духтур дар хонаи ҳар яки мо шумо ҳастае ки ҳам барои одамои калон ва ҳам барои кӯдакои майда истифода бурда мешавад. Барои сӯхтагӣ, барои овлаҳое ки калон дар дасту почои шумо яки хид ба хид яраҳои низапни бигем ай куҷои пайдо мешаванд, барои наракҳое ки дар рӯи шумо пайдо мешаванд, барои шамолхӯрдагӣ, барои ҷои кафидагӣ, барои ҷое ки ягон ҷондор мегазатона, варам мекуна, хомӯшак мегаза, барои кӯдакотон памперс кунша сирх мекуна, барои айтаги памперс истифода кардан. Хулоса универсальная помощник барои ҳар яки мо. Бовар кунед, почои ма чанд қадар мекард, кафои почам чӣ қасах дар мекард. Ай ҳамиша кидим автоматически дарди поча мондагиай. Мара ҳеҷ зур наёмада ки имрӯз барои ин қадар подписчиком дурӯғ бугум. Ҳақиқатан дар он чизе ки ман худам истифода бурдагиму барои шумо имрӯз тавсия метиҳам. Ҳамаи шумо метавонанд ки якта не 3-4 та заказ кунед. Ман 7 та заказ кардаги будам, 4 таша фурӯхтам. Инош дар хонам истодагиян, якаш тамом шид, и дуюмша истифода бурдистам. Ҳаматонро тавсия метиҳам, бе ягон зарар, ҳам барои худтон, ҳам барои фарзандатон метавонед ки истифода кунед. Самое главное, крем айчи тайёр шудагиай, ай натуральни алафо, 97% натуральни алафое ки дар саҳроҳо, дар кӯҳу пуштаҳо мерӯяд, ай ҳавай тайёр кардагиян. Барои ҳамин и крем фоидааш бениҳоят калонай. Суханои маро бо диққат гӯш кунед, обязательно харидорӣ кунед, истифода баред. Маҳқул нашид, гарантияш қатӣ. Ман ай шумо худам мехармуша. Бовари калон дорум ки ёрдам мекунатона, фоида мерасона, результата сразу мебинед, ждат намекунед моҳ, сол, сразу результати баъди якум истифода шумо аллакай мебинед.